салом алейкум дӯстон. Амҷад дестем ки имрӯза абзори навбатии мо бошад телефони Samsung A15 ва Redmi 12. Имрӯза видео ҷанг медозем Samsung A15 қати Redmi 12-ра. Ва пеш ай видеоро тамошо карданат якта лайк монбардар ва то охира тамошо ки кадомиш чӣ фарқ дора ва дар комментария навис ки кадомиш хубтарак ай. Ва мегзарем телефони Redmi 12 аввал коробкаошон мебинем дар дери коробкаошон чӣ ҳастай. Ва ҳуй мекунем дар дери коробкаош бошад NFC падешка мекунад. Redmi 12 хел дизайн дорад, ранги сиёҳош кабута мешавад, если ҷои ҳози кабутай ва мо ёра ҳуҷа ҳуй кадагем, распечатни кадагемшон ва ҳама вақт дар Redmi ами якумуй каданда хеле ранг коробкачада чухол мешавад. Ин бошад ду документчаи Redmi. Ана иҷа бошад чухоли прозрачный мешавад. Ва иҷа да бошад скрипка барои сим-карта ҳуй кардан. Ва иҷа да бошад кабел қатъи 25 ватта 20 зарядка мешавад. Чӣ дорад телефони Redmi 12. Ай ҳама чизи зуруш ҳамеае ки блоки оригинали худаш заводской. Ва ҳозир мебинем Samsung A15-ра. Ва иҷа да бошад Samsung A15-ра дар дери коробкаш ҳуй мекунем. Пашти дим солаки Samsung дар дери коробкаш тока як кабели Type-C ба Type-C мешавад. Инхе ҳуйш мекунӣ як кабели Type-C ба Type-C мебурояд. Samsung A15 памятиҳои 4 ба 128, памяти 6 ба 128 ва 8 ба 256 мешавад. Кабел Type-C ба Type-C ва иҷа бошад симак барои сим-карта ҳуй кардан. Дар дери инҷаш мешавад. Ин бошад барои зашита кардан. Вот барои сим-карта ҳуй кардан. Дига ҳечи надорад. Анука чӣ дорад Samsung A15. Шон бошад памяти 4 ба 128 дар магазини iPhone i12 1000 рубл сар мешавад. Samsung A15 ва телефони Redmi 12 бошад памяти 4 ба 128 тага i11500 рубл сар мешавад. Баъзе ҳар душа ҷанг медозем телефони Samsung A15 ва телефони Redmi 12. Процессори телефони Samsung A15 бошад Mediatek Helio G 99, а телефони Redmi 12 бошад Mediatek Helio G 85. Ва се камера дорад, ирам се камера дорад, 5 мегапиксел камера и дорад, 5 мегапиксел камера и дорад. Пашти ҳардаш як хела 90 ГГц экранаш кор мекунад, 90 ГГц Redmi рам кор мекунад. Ҷои заряднаки ҳардаш бошад Type-C ва якта спичкаи дорад. Корпуси ҳардаш глянсовия. Отпечатки палец бошад, ай ҳардаш да параи экран мешавад. Ай ҳардаш бошад 5000 мАч. Пашти ай ҳама чи ҳардашон як хелан ба ҳама чи. Ва иҷаза бошад ҷои гирон карданашона шумо да кадомиш якум гирон мешавад шумо да нишон медиҳем. Телефон бошад ҳарча актив кардем, уже меню да бировардагим, яркости ҳарча баланд мекунем. Комментарияда нависем ку кадомиш яркитарак, хуштарак шумо да нишон метиҳад. Ба фикри ма Samsung ай рӯи экран якум ҷодай. iPhone ҳам зурай ай рӯи экран. Ва ҳоз ҷои камера шайна хеста шумо да нишон метиҳем. Ва ин ҳардаш Samsung ва Redmi. D5XE меравад, ай бошад Samsung DX5 меравад. Ва ини ёш бошад фронтални камераш. Samsung хушрӯтар мегирад чем ай Redmi. Ай рӯи камераш Samsung хубтарак ай. Ва дар инҷа бошад телефонро дар YouTube подключит кардем, дар Wi-Fi подключит кардем, дар YouTube мондем. Ва ҷада бошад я музикаи мемонем, тарзи баланд хондани калонкаош. Ай ҳардаш ва ана бошад Samsung.
ва наи бошад телефони Redmi 12 ҳамаш баланд кардаги. ва шумо худтон баҳо бидиҳед ки калонкаи кадомаш хубтара кай. вози барои шумо телефони Redmi 12 ва Samsung A15 шумо дар ҳуи карда нишон дода, калонкаҳошон, камераҳошонро проверка карда додем ва дар видеои навбатӣ чӣ телефон барои шумо абзор карда тием, шумо дар комментария нависем, мо шумода обязательно комментарияи шуморо хонда ҳаму телефонро абзор карда метием. панотон ба худо, саломат бошен. агар ки телефон дар кор бошад, номерро дар рӯи экран метавонем бемалол заказ кунем. магазини Realphone. дар магазини Realphone любой намуди модели нав ҳаст. просто дар WhatsApp алоқа биро, худо ҷавоб метам.